Дуруду салому эҳтиромот. Мавзӯъ телефонмонака соз кунам. Кам таракагам телефонмонакима мазаш нест ория чӯтам нақапидест. Яр намефаҳмам ира чӣ хела боз кунам. Ишамонам. Ғалти дест чи шабана телефонмонак. Тота не то рафтест. Хай ба ҳар ҳол. Хел беста мешава фикр кунам. Салому дуруду эҳтиромот ба кулли ҳамватанҳо ки бинандагон. Шав ҳаст, дер шидагӣ аст. Ба ҳар ҳол бозам хостем ки навора кунем. Сабаб тими Тоҷикистон, яъне тими футболи Тоҷикистон мағлуб шуд. Албатта бигӯем ки ҳамчун як фарзанди сарзамин, гарчанд на он қадар сахт мухлиси футбол ҳастам. Пешакӣ ҳам гуфта будам ки ман баръакс мухлиси мигӯем ҷангҳои яъне ҳамватан ҳастам. На он қадар мухлисӣ дар футбол мекунам. Леки ба ҳар ҳол вақте ки дар инҷа тақдири ватан ва тақдири кишвар ролбозӣ мекунад, албатта ки дар ин чиз бигӯем ки бетараф ҳамчун фарзанди сарзамин намеистодем. Хоб якчанд масъалаҳои айнан ҳамин масъалаи футбола гуфта гузаштанӣ ҳастам. Сабаб гӯем шояд мардуми Тоҷикистон бисёри инсонҳо шояд гӯянд ки чаро аз оппозитсия нарафтанд, ё бигӯем ки шароит надоштанд, ё рафта наметонистанд, ё ҳуҷҷат надоштанд. Гуфтагӣ саволҳо шояд дар мағзи сари мардуми азизи мо пайдо шавад. Тоҷикистониҳои мо не. Албатта мо ягон мушкилӣ надоштем берун аз як мушкилие ки пешвои муаззами шумо моро дар Интерпол додагӣ аст. Мутаассифона мо сафарҳои гӯем ки хел рафтан дар хел ҷоҳо ширкат карда наметонистем, азбаски мо мушкилии амниятӣ гӯем ки дорем. тамаҷҷӯҳӣ аз мо накунед дар ин масъала. Албатта ки манам ҳамчун як фарзанди Тоҷикистон мехостам равам, ман байрақи Тоҷикистон ақабам. Тоҷикистон гарчанд ман мухолифи сиёсии агар Эмомалӣ Раҳмон бошам, агар ман гӯем душмани ин миллат ё ки дар пешравиҳои ин миллат ва дастовардҳои ин миллати сарзамини азизам, албатта ки гӯем ки ман мухолиф ё зиддиятӣ надорам. Дар ҳар соҳа бошад, дар ҳар спорт бошад, танҳо солим бошад, на ин ки бигӯем ки сари павороту шармандагии миллат бошад. Албатта ки он чизе ки обрӯи миллат ҳаст, мо ҳар ҷое ки бошад мехоҳем саҳми худмона гузорем ва коре ҳам анҷом битем. Мутаассифона баъзан модарҳое ки дар Тоҷикистон ба баъзе чизҳо ниёз доранд ва агар ки мо ба ӯ модар кӯмак кунем, яъне мушкилӣ дар ӯ хонадон мешавад ки шумо ҳамкорӣ робита бо мухолифон доред. Имрӯз яъне ин таҳқиқе ки дар зиндагии мову байни миллат шидагӣ ҳаст, ки шояд шумо хезену баъзеҳо моро гунаҳгор донед дар ин масъалаҳо, ки мо яъне бетарафӣ мекунем ё ин ки намедонам зиддиятӣ мекунем ё баъзе корҳо ё баъзе инсонҳо мебироянд ту ягон миллата хизмат кардӣ, ягон халқа ёрдам кардӣ, баъзе чизҳо мегӯянд ин чиза. Не ки мутаассифона ҳамун мардум ҳамин гап ҳаме гуфтаги мардум ин чиза дарк намекунад, ки ҳамун имкониятҳои мора хади ҳамун Эмомалӣ Раҳмон бигӯем ки аз байн бурдагӣ ҳаст. Ва мо имрӯз наметонем ки мисол баъзан ҳамин хел чорабиниҳои давлатӣ ва ки имрӯз номуси миллат ва нанги миллат бигӯем дар миён меиста ва мо шояд аз шумо дида бештар хун гирья кунем дар ин чиз. Шояд аз шумо дида бештар дили мо дарк кунад. Аммо
мо мутассифона ин чиза мардуми азиз шумо дуруст қабул кунем ки мо дар ҳар сафарҳои мо гуногун хатарҳо дорем ва анамо футбол мондагӣ ба онамо қадар футболист Эмомалӣ Раҳмон ё ҳамон амнияти Эмомалӣ Раҳмон ҳамла терак ё ғайра корҳо ё баъзан камбудиҳоро кофта ҷанги ҷанҷолҳо бардошта дар оҷа бигӯем ки мушкилӣ оварданаш мумкин буд. ҳар як ҳамватане ки дар яъне ин тарафи сиёсат вуҷуд дорад вақти пурсон кунӣ дилаш реш мешавад барои рафтан дар оҷа, барои иштирок кардан, барои бигӯем ки дохили тоҷикода будан. Мутаассифона сиёсати ғалати, сиёсати ҷазири Эмомалӣ Раҳмон имрӯз тоҷик аст, тоҷик ҷудо кардагӣ аст, тоҷикистониро аз тоҷикистонӣ пора кардагӣ аст. Аммо шумо ин чиза, шумо дарди дили моро, шумо дуруни дили моро, яъне ки ин чиза шумо дарк карда наметонед. мефаҳмед амира? шояд барои шумо якчанд агар ин чиз вазмин боша, ин чиз барои мо даҳчанд вазмин мешавад. даҳчанд вазмин мешавад барои мо. деки дар баъзи ҷойҳо боз ҳамон анамо алама, анамо ҷамъшидагиро дар сари Эмомалӣ холиш мекунем баромадан. хоб ина ҳозирам боз бигӯем ки мо тайёрем ки дар сари Эмомалӣ холӣ кунем ҳамин чиза. Эмомалӣ Раҳмон гол задан, ҷавоно бурд кардан, рекламаи ғадоро бировардан дуои тира. гӯё ки ба дуои ту ино омуалӣ тарози ому нумкадагим дар давраи фиръавн ому буд, омуҳо худои ҳамон миллат буд. ҳозир ту худои миллат шидагӣ, ту омуалӣ дуои тура раб додан. мағлубият аку тура раб метан ки айби ту шид. хоб мо иждад мекунем ку чанд қа мағлубията ба ту раб метан, чӣ қадр айб дошти дар ин мағлубият. дуои ту фоида кард дар мағлубият? Не, дуои ту дар ҳамон голам фоида надошт. аммо талош, кӯшиши ин ҷавонҳо буданд ки бигӯем ки то ина ҳамин ҷо задан омадан, биромадан. мефаҳмӣ? бале, мо аз ин чиз ҷавонҳои яъне футболбозони тоҷикистон яъне ягон айбдор карданӣ нестем. албатта ки баъд аз ин 30 сола бигӯем ки умуман таҳқиқи сиёсӣ, таҳқиқи рушд, таҳқиқи иқтисод, таҳқиқи бизнес, таҳқиқи намедонам фарҳанг, таҳқиқи маданият, таҳқиқи спорт ки дар Тоҷикистон Эмомалӣ ва оилаи ӯ кулли миллата ба гаравгон гирифтан ва аз дуруни анами гаравгонҳо шумо то инҷа биромаден, омаден. барои шумо ман шахсан хеле қарсак мезанам. аҳсан ба падару модаротон, фарзандои бананг ба номуси тоҷикистонӣ ки дар тикток унао кунҷумбон нашиден ранги унао чорфоҳишаворе. шумо маладесен. бале, аз дуруни анамун қадар таҳқиқу қатлу куштору дар сиёсат гап задӣ, зиндону тирмаву ва ғайра чизҳош мо задем аз дурунаш. мисли имрӯзе ки шумо дар футбол заден биромаден, мо задем дар майдони сиёсат биромадем, омадем ки ҳазорҳои инсонҳо дар оҷа дипломошон қатӣ мардикорӣ карда гашта истоданд. ба дипломҳои олӣ мардикорӣ карда истоданд. ва шумо ҳам имрӯз дар дохили спорти тоҷик ва чӣ дар мушзанӣ боша, дар ММА боша, дар UFC боша ва ғайра бигӯем ки мушзаниҳо боша, бигӯем ки танбатан яъне спортҳои танбатанда ҷавонҳое ҳастанд ки боиси қарсака аҳсананд. медонед барои чӣ? барое ки айдуруни анаме қадар бигӯем таҳқиқу танқиду қатлу куштору бигӯем ғуломдорӣ не ки анамо ҷавонҳо биромадан дар соҳаи спорт имрӯз бигӯем боз ин ҳамин байрақа боло мекунанд. ва имрӯз ҳам боша
бозам плюси ҳамин ҷавонура ҳамин байрақҳошуна ба Эмомалӣ имзош мекунед. Ба кори Эмомалӣ буд, ба пешравии Эмомалӣ буд, ба фалони Эмомалӣ буд, ба инаи кори Эмомалӣ кард. Не. Эмомалӣ 30 сол шуморо дар гаравгон гирифт. Фикрҳои шуморо дар гаравгонӣ гирифт. Ба тариқи телевизион, ба тариқи амният, қатл, куштор ҷавонора кӯшиш кард ки наркоману кӯчагарду дузду бераҳагард бошанд. 30 сол дар ин чиз Эмомалӣ Раҳмон кӯшиш кард ва талош кард ин чиза. Аммо дид имрӯз дигар чора надорад берун аз ин ва аз як тараф дигар синни солаш дар якҷо, аз як тарафи дигар чора надорад. имрӯз мову шумо як гурӯҳе дар сиёсат задем биромадем, гурӯҳи дигар дар мушзанӣ задем биромадем ва гурӯҳи дигаре дорем имрӯз дар футбол задем биромадем. ин ҳар якташ меҳнати шумо буд. иҷа Эмомалӣ ягон грамм саҳм надорад. ира дар Эмомалиам нанависенеш и бонусора ки гӯё ки фоида дастгирӣ ба дастгирии Эмомалӣ ба ғамхории Эмомалии коршид. агар Эмомалӣ Раҳмон соҳаи спорта ва соҳаи адолата ва дигар соҳаҳои фарҳанга озод мемонданд, ҳона Ҳошимгадо дар кӯча китоб намефурӯхт. дигар актёру артисту ки фарҳанг ва санъати тоҷика дар боло мебардошт байрақша имрӯз мисли шумо футболбозон бигем ки унаво дар наво клипҳои сесомона рафта сёмка намекарданд худошона ва соҳаи фарҳанги мо. агар ки Эмомалӣ Раҳмон дар ин фарҳанг таваҷҷӯҳ медошт, агар маъно ва мазмуни фарҳанги тоҷика медонист, маданияти тоҷикиро агар медонист, имрӯз санъати тоҷик дар қуллаҳои баланд буд. лекин мутаассифона имрӯз актёри тоҷик, артисти тоҷик, имрӯз фарҳанги тоҷик дар клипҳои сесомона мераванд сниматса мекунанд. Москваро хатм кардагӣ ба дипломи сирх актёр, актриса дар клипи сесомона меравад сёмка мекунад хича. сабаб чи аст? сабаб шароит нест. агар ҳамуно ҳам якеш зана дар як кишвар бироя, баъд имзош мекунанд Эмомалӣ ба ғамхории Эмомалӣ Раҳмон фарҳанги мо пешрафта истодааст, ба ғамхории Эмомалӣ Раҳмони маданияти мо пешрафта истодааст. Не, агар ки маданияти мо пеш мерафт, фарҳанги мо пеш мерафт, футболи мо агар пеш мерафт ва ғайра спортҳои мо агар пеш мерафт, дар ин 30 сол ҳоли мо қуллаи баландтарини бигем ки дар гуногун соҳаҳо будем. мутаассифона бигем ки 30 сол Эмомалӣ Раҳмон кулли зиндагии фарҳанг, маданият, спорти тоҷика таҳқиқ гузоштагӣ буд. яъне полный рост бигем маҳкам кардагӣ буд. ҳақ надори якҷо биромадан, ҳақ надори пеш рафтан. 50 дирам яъне ки ҷидо намекард. мо дорем футболбозонеро мешиносем ки дар Россия имрӯз бармен кор карда истоданд, дар Россия имрӯз офитсант кор карда истоданд, дар Россия имрӯз дигар корҳоро карда истоданд ки футболбози тоҷик буданд. вақти савол мекардӣ чаро бародар футбола партофтӣ омадӣ, мегав додагӣ 270 сомонаш раҳпулид намешавад. футболбоз бояд бихӯра, футболбоз бояд таваҷҷӯҳш дар футбол боша, спорт бояд таваҷҷӯҳш боша. барои ман як дона стадиони Тоҷикистона пайдо кунен, биёрен, нишон битен ки ба ҳамун сатҳи олие ҳаст ки ҷавон метавонад дар оҷа тамрин кунад. футболбозоро бурдем дар стадионҳо, дидем стадионе ки гӯсфанд мечарад дар стадион, анамтария тупа мезани, туп мерава ин тараф. бурдем кардем, сохтем стадион. чӣ кор кардем? чаро шумо ира мегирен дар Эмомалӣ Раҳмон менависенеш, бонус мекунем ба Эмомалӣ Раҳмона, ба ҳукумати сохтаи Эмомалӣ Раҳмон? чӣ дорем? дорем спортзалое ки ҷавон бирава тамрин куна ва бигем ҷавон ойлик бигира аз спорт? дорем хеле ҷо? албатта ки надорем. чаро пас ин спортсменҳоро меҳнатша дар Эмомалӣ менависем ки гӯё ки ба ғамхории Эмомалӣ спортсмен намедонам ҷои аввала гирифт?
ё ки намедонам дар шоу голос уна бачаке ки рафт бигем ки якм ҷора гирифт омадем доира хатир встречат мекунем ба ғамхории пешво. Кадом ғамхории пешво? Я марди кор буду бечора дар Россия. Ба кадом ғамхории пешво шиду? Пешво ятин гузаронд. Я бор ҳамуро аҳволша пурсид. Баъд аз як инсон болохестан доираро мегирен медавена як гурӯҳи дигарро намедонам ба ғамхории пешвои чемпиони мо и обрӯи ватани мо аст. Бале, обрӯи ватан аст. ҳеҷ кайра рад намекунад. неки дар инҷа пешвод ва сиёсати пешвод ягон грамм дахл надорад. Ира ҳеҷ вақт фаромӯш накун. ҳар як ҷавон имрӯз ки мо ҳам дар сиёсат ҳастем, нами фахри нами миллат ҳастем. рӯзе инқилоб кунем бо доира мегирем медавен меброем. рӯзе инқилоб шавад мо ҳам фахри миллат ҳастем. неки як пешвод сиёсати пешвод оё дар ҳамин раҳи ма ягон адолат дорад? дора як адолат? дора як ҳақиқат? дар роҳе ки ман интихоб кардаги ҳастам, роҳи сиёсат аст, дора як адолат? неки рӯзе ки ман агар инқилоб кунам, рӯзи ман ғалаба кунам, агар байраqa ман бардорам бидорам Тоҷикистон, ҳама рақс мекунад, ана намедонам адолати сиёсӣ буд. Не, ё ки намедонам артист мегира, ё футболбоз мегира, ё мушзан мегира. чаро шумо ира мегирин, ҳамаша дар Эмомалӣ мекунин, дар ҳолате ки 30 сол тамоми сиёсати Эмомалӣ Раҳмон кӯшишашо буд ки шуморо ғулом кунад, на ин ки шуморо боло бардорад, шуморо ғулом кунад. мову шуморо шояд оли садҳои дигар дар уҷа меброед. баъз як одаме ки гирья кард, бале ӯ ҷавона дилаш дар мекунад, гирья мекунад. садҳо одам гирья мекунад, на ин ки ягу ҷавон. фақат мо сёмка намекунем баъзе ҳолатҳои эҳсосотиро дар ютубҳо бимонем барои шумо ки гӯё ки инаҳа бибинен, инаҳа позитсия инаи кора кард. Не, мо миллионҳои эҳсосотӣ мешем. дар кошавози ман навор шамонам чанд ҷавони мо ҳам гирья кардан дар ин ҳолат. ба тамоми муқобил истодан дар сиёсати ғалати Эмомалӣ Раҳмон, неки имрӯз ашк резондан ҷавоно. чандта навор монам барои боидодагишон ки ҷавоно ашк мерезонанд. ҷавонои мо дувайнои ашк мерезонанд, сабаб ки дар ном стадион рафта наметонанд. вақте ки шумо пеш аз ӯи ки дар мо ангушти ишора мекунед ки намерен шумо паддешка намекунед, ӯ савола дар Эмомалӣ битен, чаро ти ёра интерпол метӣ? хоб як бор ҳамин савола Эмомалида кардем, чӣ кор карди ҷавон? хуб дар сиёсат ҳаст, чаро ту ира интерпол метӣ? чаро ту ира хоин мегӯй? чаро ту модари ира мерайғам метӣ? чаро дар хонаи ё амният равон мекунӣ? савол доден, миллат шумо биромаден савол доден, чаро дар баъзе ҳолатҳо аз мо ку савол мекунем меброем? вале ман медонам пага садҳо видеообрашению саволҳо меброяд. ман барои ана ҳамои навора карда истодам. хоб дар ин хел ҳолат моро савол метен, аммо мо шуморо мегем чаро Эмомалиро савол наметен дар ин хел ҳолатҳо? чӣ кор карда будем мо? чӣ кор кардем? кадомида хиёнат кардем? кадом ватана хиёнат кардем мо? ягон ватана мо хиёнат накардем. баръакс мо хиёнаткора хиёнатоша гуфтем ки дар ватан чӣ хиёнат карда истодааст. аммо вақте ки мо хиёнаткора нишон додем, шумо кур шиден, шумо кар шиден, нахостен бибинен, нахостен бишнавен ира. вақте ки ӯ инсон ки ҳукумат дар дасташ аст, моро дар интерпол метава, вақте моро хоин мегава, хоҷаи хориҷӣ мегава ва ғайра корҳо мега, шумо хестем бовар кардем дар ӯ. ман 10 бор ҳамин гапа дар тиктокам дар ютубам гуфтам, яке аз нишонаҳои инсони ғулом ин бовар карданаш аст. инсони зудбовар ӯ ғулом аст. инсоне ки зуд бовар мекунад, инсоне ки яъне намекова таъша ки то куҷои чиз ҳақиқат дора, ӯ инсона ғулом гуфта мешавад. ошкор метавонӣ бигӯӣ ӯ инсон ғулом аст.
барое ки ӯ ғайрати тафтиши кардани ӯ масъаларо надорад. дар ҳолате ки чор биз мебирояд, хонаҳои мо мераванд, кани ҳукумат, хуб майли ҳукумат бо мо мушкилӣ дорад, аммо аз куҷо ҳукумат чор биза иҷозат дода истодааст ки хонаи як инсон бирава, хонае ки мардак нест ё ки намедонам хонае ки пиронсол аст, уҷа бидроя сёмка кунад. Кани ҳукуматтон шумо душмании Эмомалиро ба ин миллат, мо ҳам ҷузъи аз миллат ҳастем, надида истодем? Кур ҳастен шумо? Кар ҳастен шумо? Намешнавен ин чизора? миллион наворҳое мемонем, модаро дар дуруни туалет хобу дар дигар шароит дар Россия дар дуруни вагонҳо хоб. Шумо кур кар ҳастен, ин чиза намебинед? Шумо кар ҳастен ин чиза? дар ин хел ҳолат хеста моро гунаҳгор карданда, баъд устои звонотоне қадар шумо намедонам душмани миллатен, дастоварди миллата намедонам наметонен дида не. баръакс он чизе ки мегзарад дар дили мо 10 баробар гуфти ҳамун гапо зарба мезана мегзарад. лекин дар ҳолате ки як касофат, як касиф вақти не ватана ғасб мекуна ва бародарои шуморо террорист мегӯяд, шумо рақс мекунед, дар он ҳолат албатта мо мухолифаш меистем. ва мухолиф будани мо ҳам ин уе ки нест ки мо мухолифи дастовардҳои кишвару ватану сарзамини миллатмон бошем. Не, мухолифати мо сари он аст ки дастоварди миллата дар куни пешвотон начаспонед. ягон майда пешвотон дар ин чиз саҳм надорад. ягон майда саҳм надорад. 30 сол ин миллата ғулом сохт, кӯшиш кард барои ғулом сохтан, барои беномус кардан. бидроен тикток да бибинед, бидроен Бегалаев да бибинед. номус дорен шумо? номус медоштен духтаронро аҳвол намегардан дар кӯчаҳо. агар ту номус медошти ту бинанда, унау тараф бид кӯшиши пешвод ки унау тараф шавӣ. агар ки пешвод ин миллат обрӯша мехост, ҳама иноро ай тикток ай Бегалаев ҷамъ мекард, мегирифт меомад. қиин нест ҷамъ кардан. дар як рӯз ҷамъ мекард, меовард. гуфти ҳамун гапо ки дигар ҳамин хел таҳқиқ мекард ки телефон қапиданда барои ҳақ намедод, дар дасташ телефон биқапа. телефони простои кнопочниро дигар ҳақ надошт дар дасташ биқапа, барое ки обрӯи миллата дар хатар бурда истодааст. ту футболисти додарам, бародарам, ту мераи дар уҷа байрақи Тоҷикистоно обрӯ мегӯй, дар иҷа дар тикток як гурӯҳ рида гаштестанд. дар Бегалаев намедонам фақат очаву хоҳара апаву ва ғайра чизҳо. кани ҳукуматат? кани обрӯ фикр мекардаги ҳукуматат? шумо то ҳолам боварӣ дорем ки ин ҳукумат обрӯи ин миллата фикр дорад? то ҳол шумо дар ин чиз мутмаин ҳастем, боварӣ дорем? Не, шумо медонед, шумо просто притворяться мекунед. гуфти ҳамун рӯзҳо шумо худотонро ба девонагӣ медозем ки гӯё ки Эмомалӣ Раҳмон ғамхори ин миллат аст. Эмомалӣ агар ғамхори ин миллат мебуд, пешравии ин миллата мехост ва обрӯи агар ин миллата мехост, ҳоле инаи аҳволе ки наво қанчиқ бозор намекарданд дуруни тиктока, обрӯи духтарои тоҷик, обрӯи модари тоҷик. хичон духтар надоранд? во надоранд биброянд ки бигӯянд ин коре мекунӣ, дар обрӯи духтари ман зарар дорад, ё обрӯи инаи духтарои тоҷик зарар дорад. фикр мекунед ин ҳукуматат обрӯи духтарои тоҷика фикр мекунад? чӣ қадар мо ту беномус шавем барои ҳукумата выгодна ҳаст. имрӯз бозам мегӯм барои шумо дӯстон, бародарон, додарон қарсак мезанам. аҳсан баротон. агар ки қудрат дар дасти ман мебуд, мерседесҳои эс-класси пачка пачка яктаи калитш дар дастотон буд, яктаи хонаи дигар. барое ки шумо барои имрӯз, барои обрӯи ин миллат хизмат кардед. барои имрӯз дар майдон барои обрӯи ин миллат арақ резонден, давонден, кӯшиш кардем. ҳатто ки кӯдакҳо ҳам гирья карданд. бибинед чӣ қадар ин кӯдакҳо ҳам имрӯз
барои обрӯи ин миллат багем барои обрӯшон дилсӯз ҳастанд. яке эмомалӣ дилсӯз нест барои миллат. рас и нафсида дар калатон бигирем. вақте ки раҳбар агар барои миллаташ дилсӯз боша, ӯ ҳеҷ вақт намемонад ки миллаташ фаҳшу фоҳиша шавад. аввалин чизе ки обрӯра мерезондаги чиз ин фаҳш фоҳиша ҳаст. вақте ки ҳукумат дар ин чиз сар метамемонад барои фаҳшу фоҳишагӣ, пас бидон ки ин ҳукумат заррае барои обрӯи ту фикр намекунад ва барои пешравитам намехоҳад. ҳукумати Туркманистон намо ҷавон дароз кардани нохун, миҷа часпонӣ, мӯи сарбарӣ, причёска кунӣ, баъди соати фалон соат таҳқиқ аст биромадан дар кӯча, баъзеҳо биромадан гуфтанд ки толибон аст. Не, 10 сол баъд мебинӣ ки барои чӣ будааст ин чиз. ман якта бигем ки ҳамун сиёсатмадори ҳамун бузурги туркманӣ қатъи суҳбат кардам. 10 сол баъд миллатотон ку чалишбой мешавад ҳаматон. духтаротон кунтибой мешаванд, бачаҳотон қатъи дар кӯчаҳо. аммо ӯ рӯз насли туркман тоза свежи гуфти ҳамун гапо чиста туркман дар уҷа мемонад. ҳар коре ки ҳамун ҷавонам боша кард барои сахранит кардани наслаш, миллаташ карди кора. ки набироянд дар кӯчаҳо, дар тиктокҳо кунура ҷумондагӣ, намедонам синора нишон додагӣ, шикамора нишон додагӣ, даҳан гуфти ҳамун гапо ай туалети мода дигар вайрону ҷазир, намедонам дар даҳани отату, дар даҳани очату, дар даҳани апаву хоҳарту, дар даҳани хидату. хиёл мекунӣ ки кунуш ранги турбаи нефти Россия авурия 24 соат мерина. агар ки ин ҳукумат, ин амният, агар ки ин миллата обрӯша фикр мекард, обрӯи миллата фикр мекард. ҳозир телефонҳо бисёр чиз дорад. як автопереводчик скачатка, голосовой автопереводчик. тикток да будро ключатка. полни гапора перевод мекунад, мета чӣ гуфта истодааст. любой забон да бумон перевод мекунад мета. пожалуйста, барои ту дар кор нест ки ту тоҷикиро бифаҳмиву ту чӣ гуфта истодӣ. ин чиз муҳим нест. голосовой автопереводчик прямой мезани дар тикток, гапора полни рост, аммо автоматик голоси ӯро перевод карда мета ки барои ту чӣ гуфта истодааст. яъне ӯ чӣ гап зада истодааст. нишонтон бутум чӣ хел мезанад. урусиш да бимон чӣ мега. ана баъд тамошо ку урусиш да. ӯ нахӯй похӯи урусҳо ҳичӣ мешавад. 24 соат гуфти ҳам гапо издаву пизда мешавад дар уҷа. марҳамат кунед. ҳукумат номуси миллата фикр мекунед? обрӯи миллата фикр мекунед? шумо танҳо он ҷавонҳое ки кӯшиш мекунанд дар зиндагӣ дастовард меёранд ва медавен мерен ба тамоми мансабу ба тамоми ҳамун чизотон изона кашта қатъи селфи мекунену ӯ да калити хона метена. барои хитона бонуси сиёсӣ бояд кор кунем. гӯё ки шумо ғамхорену мо барои шумо документ метиҳему, ҳуҷҷат мекунем, иҷозатнома метиҳему. ту дар инҷа кор ку. тура ки иҷозатнома дод ту кор кардеси Рустам Эмомалӣ? исмоила ки иҷозатнома дод кор кардеси дар ватан? барои чӣ ман дар ватани худам ба иҷозатномаи ту кор кунам? кисти ту вообще-то? отай тура ки иҷозатнома дод 30 сол болои автомат хати болои сари мардум истодааст? ба кадом забони гапа гуфтеси мара дар ватани худам ту мара бояд иҷозатнома будӣ ки ман кор кунам? барои ҳамо ин сухани мо ба кулли ҳамватанои азизм аст ки тоҷикистонӣ ҳаст, вале баъзан шояд фикрҳо кунем ки мо хусусан оппозитсия, яъне ки мухолифи пешрафти ин сарзамин ҳастем, ё ки намедонам мухолифи пешрафти спорти ин сарзамин ҳастем, фарҳанги ин сарзамин ҳастем, маданияти сарзамин ҳастем. сарзамини азиз Тоҷикистон албатта ки не. мо дар Аврупо зиндагӣ кунем, дар танаи гуфти ҳамун гапҳои номон байрақи Тоҷикистонмон барои ки ноҷа хоб мекунем.
البته خواستم سهار قطعی چشماهوی میکنم که اولین باید байрақ تاجیکستان ما یعنی چیکار کنم بینم برای همه ما رو پروی خدم در اوجا خواه میکنم اینم رو پروم است زدگی ما هم اولین برای چشمو ما هم خیلی خواه میکشم اول байрақ ما میبینم اولین پرچم تاجیکستان میبینم برای همه رو پروی خدم زدم موندم ما 10 چند میخواهیم و 10 چند بلد میکنیم و 10 چند میسوزیم متاسفانه ما نوار و بعضی چیزها بگیم که مونده نمیتونیم که برای مردم خود نمایشی کنیم خود نشانتی کنیم و او جوانهایی که دلش برای وطن میسوزن گریه میکنن او را هم کامera کرده گرفته باز او را هم برای بونوسی وطن همین فوتبال هم گرفتن به سیاست تبدیل دادن حکومتدارها نه اینکه ما فوتبال را به سیاست تبدیل ندادیم فوتبال سپورت است ما که بین ما و بین ممالی این چیزا ندروردیم نه که این را خودی حکومتدارا گرفتن سپورت در بگیم که در سیاست آلوده کردن فوتبال تاجیک امروز حکومتدارا در سیاست آوردن آلوده کردن ما نه از بس که شما نمیفهمین این چیزا را چخیل این انسان ها اینمی گرفتن монтаж کرده شانتاژ کرده 24 ساعت حکومت монтаж کرده ویدیو برآورده ایستاده است حتی که از نام اپوزیسیا ما با بسم الله میگم از نام اپوزیسیا سایت شدگی هستند چندین سال میشود گویا که مخالف حکومت اینا سایت ها دارن اینا سایت ها دارن گویا که مخالف حکومت است برای بدنام کردن ما بعضی چیزها را خودشون کاریکاتورا کرده در اون سایت ها میگذارن تا که در ما تهمت کنن این چیزا گویا که ما کرده ایستادیم این کارا و ما را در چشم مردم کوشش میکنه بد نشان بده بعد بعضا بی عقل ها بگیم که نمیفهمیدگی انسان ها بعد میبرن خیال میکنن که ما کرده ایستادیم این کارا اما شما درست درک نمیکنین این چیزا را که این چیزا را ما نکرده ایستادیم این چیزا را اونامو بدبختای خداشون کرده باری ما داخته ایستادن این کارا را یا بعضا ستاتیاها نوشته از سایت های فیکی که گویا که مخالف حکومت هستن و شما سایت ها را خوب تحقیق کنیم ببروین ای کی است یا که خیلی نمو بیناموس تیوی و غیره تیوی هایی که امروز در تیک توک در تمام جاها این پرابلم های ملت برآورده ایستادن گویا که را مخالفا کرده ایستادن همه همون سایت ها را ربط دادگی هم با مخالفا یکی خودشون هستن برای چی کارا میکنن برای اینکه خودشون کمبودی را نشان داده تا که در بالای ما بار کنن میفهمین نمیره و انسان هایی که بعضا شاید درست درک نکنین این چیزا بعضا درست نفهمین که یعنی چی گپ میشود در این مابین و در چی کارا قادر هستین حکومت و کدام نمودی لیچیمر است کدام نمودی شیطان هست این حکومت کدام نمود شما را 30 سال با دروغ و بفند با فریب غلام کرده بعضی با زوری بعضا با شیطانی شما را در یه حال آوردگی است شما این چیزا درک کرده نمیتونه متاسفانه شما درک کرده نمیتونه حوض هزارها کاریکاتورایی که دیدین با بسم الله حکومت خودش کرد و باری ما دخت همین را آورد در باری ما دخت که یگان برادر ما که من میدونم هر یک تایش زنگ زدم یعنی برای ما را دروغ گفتگی نیستن تو امروز نه کاریکاتورا کردگی نیستن هر دوستی که ما میشناسمش گفت نه با بسم الله ما کاریکاتورا کردگی نیستیم نه که ببینیم که حکومت خودش کرده امروز باز هم ملت پروتیف ملت نستروید کرده گویا که این کارو را ما کرده ایستادیم و یک گروه بگیم که جوانای احساساتی یک گروه جوانایی که وطن دوست دار مثل ما وری و میبرورن ای طرف گفت که هم گپا هویش میتن پروتیف ما میگه ببینین یا چی کار کرده ایستادن و اگر که این کارا ما میکردیم خودی حکومت اول ریاکسیا نشون میداد خودی حکومت
мебаромад реаксия нишон медод. Сабаби ин корҳоро кардан чи аст? Сабаби ин корҳо ҷанг андохтан. рӯзе сурати мара монда дар пешоним намедонам кумте навиштагианд, дар инҷа навиштагӣ аст ки гӯё ки ман модари худам қатӣ зино карда гирехтагӣ ҳастам ай Тоҷикистон. ва Ҳоҷи Мирзора як оятша мондагӣ аст. аз ин тараф суханҳое ки баъзе тиктокерҳо ҳастанд, аввал партофтан дар ма ки ин сайти ҳамо аст ва ӯро байни духтаро ҷанг дохтанд, овозоро гирифтанд, аммо партофтанд. Баъд аз ӯ тасдиқоти ӯ сайти ҳамун ҷавон ба забонаш ки ман кардам гуфтагӣ аст, сайти ма ҳаст, ба ман партофтагӣ ҳастам, монтаж кардам хел кардам. вақте ман гӯш кардам ку саром вайрон шуд. ки дигар хеле дурӣ буд. мумкин ки агар ман дар наздикӣ мебудам, меёфтам ӯ ҷавона ку даже намепурсидам ки чӣ ба ин кора кардӣ. яъне ҳамин айта аст, айта нест да. дигар рӯҷа гапомон дига хел мешид. даже сухан намекардам барои ин кор ки модар қатъи кори шӯхӣ нест. баъд аз ӯ ҷавон, ман як ҷавона сурат шамода будам, баъзан бинам тикток да ҷағавақ дора. ин запрос роӣ намекунам, қабул намекунам, мегам ман қабул запрос роӣ кардам. охир дуромадам. суҳбат кардем. вроди ӯ ҳам бегуноҳ аст. дар инҷа бибинед чӣ хел миллата ба миллат ино ҷанг андохтаистанд. мефаҳмед намера? ман амрӯз расидам, дарк кардам ки миллата, яъне як гурӯҳи тиктокерора ба оппозитсия ҷанг дохтаистанд. ку тиктокеранд. дарнам тикток намедонам, рақс мекунанд, гап мезананд, бозӣ мекунанд байни худошон. як гурӯҳ тиктокера против оппозитсия бировардаги аст. гапҳоро монтаж карда, суратҳоро монтаж карда, аз номҳои мо сайтҳои мекунанд, ӯро мекунанд, аз номҳои ӯ сайтҳои мекунанд, моро мекунанд. баъд мо ба бародаро хулоса кардем ки дигар ҳар чӣ мекунад, то ҳамун рӯзи инқилоба, то таҳқиқота дигар чақаш нашин, кадан гирад, тамом. рӯзе вақти соат шид, мо меёремаш, ки кадаги аст, чӣ кадаги аст, мо ӯро меёвем, баъд қатъи худаш гап мезанем. алоҳида ҳамон одами мекадаги, ҳамон одами ки ҳамин кора кардаги аст, қатъи худаш гап мезанем. ӯ дур намерава, ӯ ҳамун кори амният аст, раҳбарияти амният аст, мо ӯро пайдо мекунем, ӯ дур намерава ин корро кардистагӣ. дигар ҳар касе чӣ кор мекунад, дигар на ҷавоб битенед, на гап занед, тамом хомӯширо ихтиёр кунед то рӯзе мо дар Тоҷикистон дохил шидан ва аслии одамое ки кардистадан ин корро то ӯро пайдо кардан. фаҳмидед? барои ҳамватанои азизам, баъзе карикатураҳо шояд футболистора бибинем, баъзе карикатура, баъзе мисол одамое ки шумо дӯсташ медоред, мисол мухлисаш ҳастен, артист боша, як намедонам эшон боша, як чиз боша, баъзан карикатураҳо ки аз номи мо мекунанд, сайтҳои левик шуда ҳамин чизҳоро мепартоянд, дар он чизҳо бовар накунед. имрӯза ҷавонои футбола карикатура мо кардагӣ нестем. худи дохили ҳукумат байни якдигаришон камбудӣ дорад ва барои шарманда кардани Рустам аз дохили ҳукумат, ки Рустам раиси федератсияи футбол ҳаст, барои навра шарманда кардан аз дохили ҳукумат ва ино чандин гурӯҳҳо якдигар одамо доранд управлят мекунанд. барои нам падношка додани Рустам, шарманда кардани Рустам, карикатураи футболистора худи ҳукумат карда аз номи оппозитсияи чизҳоро ку чоп карда истода. шумо дарк кардистена ки яъне ки чӣ шида истодааст дар инҷа? дарст дарк мекунена ки чизҳоро? ман дар зиндагим ба бисмилло як дона карикатурам кардагӣ нестам. ман хуш надорам ин чизда. ин кора инсони заиф мекунад. инсоне ки асабош слаби аст, фикррониёш детский ҳаст, бигем як намешидани фикрронӣ дора. ӯ инсонҳо шояд ба карикатура машғул боша ки барое ки ӯ психически недостатка доранд дар ҳаёт. ва хиёл мекунанд ҳамин карикатура қатъи гӯё ки унижатся мекунанд, ӯ кораво баъзе чизҳо мекунанд. яъне инсони психикаш солим аст, ба хеле кӯдакбозӣ ва карикатура ва ба хеле чизҳо сар кор намекунад. яъне ба ин чизҳо кор намегирад. бале ҳаст бачаҳои мо, ман мегӯм баъзан овозҳоро, баъзан суханҳоро, баъзан гапҳои бигем чизҳо ҳастанд, мегӯм ки ҳамеша баре ҳамеш дамон муқоиса кунед, монаш дар ҳамин бигем гапиша хел
монаш и корро намекунем, яъне гапа, сухана, видеора. Ман мегӯям ки неҷаша бибирен ҳами қатъи барбабар кунен, монен гапира баъд гапиша партоянаш мардум муқоиса кунанд. Инам боша барои муқоиса кардани шумо ки ӯ инсонҳо чӣ хел дариҷа дурӯғ мегӯянд, чӣ хел дариҷа дурӯғ мегӯянд, чӣ хел шуморо фаҳм мекунанд, чӣ хел шуморо ба домуш мегиранд. хоб яъне ки бибинед, ман зиддияти ман дар сари чиё ҳаст? Зиддияти ман дар сари номуси ҳамин миллат. Касе ки ҳамин номуси ҳамин миллата поймол мекунад, ман зидди ӯ ҳастам. тоҷик, ҷавони тоҷик ё ки намедонам бобои мо тоҷикҳо, тоҷикистониҳо бигем ки дата сета зана спокойно уда мекунад. Уда мекунад. Яъне меброя. Ҳамун шавда ҳар сеша гуфтем ҳамун гапо ҳамин бобои мо дусе момара даволни кадаги момо монада мисол мегирем. Ва аз он ҷумла моам. Ва имрӯз меброянд доруи реклама мекунад ки ра мехрид шав хов намерай мегӯянд. мефаҳмед намера? яъне ки як чира реклама дорад. мо ҷавонои тоҷикистонӣ яъне ки вуҷудан саломат ҳастем. ӯ дору аз як тараф бале якчанд боре ки мехӯрӣ, баъд аз ӯ организми тира онаму дору мекушад. то онаму доруро нахӯрӣ дигар кор намекунад мардонагиита. бе рецепти духтур як ҷавон вақти ӯро мешнава ку мега ман пеши як рӯз рафтестам бихарам, мега бихӯрам ҳамин шав хов накунам, ӯ арӯз дам бигира мегада чашмош билиқ шавада ки ту зур будай шави дуруст хов накардӣ. ӯ мегира мехӯра як бор, ду бор, се бор, чор бор, панҷ бор реал на. баъд аз ӯ та ҳамун доруда мешинӣ, бе ҳамун дору тамом дигата. ин мисли ҳамун наркотикасу дору. ман иними дорура истифода мебурдагӣ инами кор дар айни ҳол як ҷавони 30 сола ҳамкорм аст. бе инами дору наметавона, занш додагия наметавона. барои чи дар ҷавониш дар инамиҷа ҳамхели доруо қатъи духтаро дарафтагӣ аст. рецепти врач нест. гармони тира кадом тараф мебарад организми тира ӯ дору. та ҷавони ҳози мегӯ я табихрам зурай ку зур будайне ки хурдум ку ганда мара бақувват кард. 2 та мехӯри, 3 та мехӯри, 4 та мехӯри, 5 та мехӯри, 1 мо 2 мо ҳамин доруро истифода мебарӣ, организмта полни рост мекуша, қуввае ки худаш обработка мекардагӣ ҳамон организма мекуша. баъд аз ӯ ту танҳо зависимӣ аз ҳамун дору мешавӣ. мегӯм ҷураи худам 30 сола ҳаст, шиноси худам занш додан бе дору наметавона зиндагӣ кардан. мара чанд бор занг мезанад дар кӯча бошам, ай аптека мада ҳамун дору бигӣ биё, ай ҳамун дору бигӣ биё. 30 сола гудак аст. мефаҳмед амира? ман чӣ хел ҳамин чиза бидонам ва бибинам, хаб кунам, бестам ки то ки ҷавонои тоҷику тоҷикистони мо угробит шаванд. чӣ хел ман инамира дида хаб кунам. хай ӯ ку барои 4 танга пул гирифтанаш, барои пул имрӯз тақдири тоҷик барои касе интересна нест. фақат пул абте тамом ҳамаи кора кадан мегӣ. бобои мо ку 60-70 давид гуфти ҳамун гапо бе ягон дору момомо намегрезонд. момомо румолша гирифта ношерги шавад рамосафед худоҷон тавира решит бреза гуфта ай баня мегрехт. бобиёмон ай қафошдор як гумша мегум наберо ҳастанд. шинавидагӣ нам хеле ҳодисаора. мо дар қишлоқ будем итари ҳодисаора дар кӯдакӣ мо медидем, мешнавидем. хеле гумша мегум наберо ҳастанд ношерги шавад решит бреза изона мекашай наберо траҷавиёфта тиёқ қатӣ бобиёмон тиёқошо нахе сар шалқа гардани момамон медохтанд кашида баня медровард мерафт. ай тараф момамон решот бреза тра 80 дромадай ҳолиямтет рӯзум намети. саломат бидан бобиёмон. мо насли саломатем. имрӯз саломатимона байнам хеле
ахмагерҳо, ёро блогер намеган, ахмақгер меган, барои пул шида чӣ реклама карда истодан, чӣ дода истодан ба насли ҷавон. ё намефаҳманд фардои ин ҷавон угробид мешава мерава. Ино да похри ояндаи ин миллат. Вақти ман ин чизоро мебинам ва медонам ин чиза, чаро ман набиром противаш, чаро ман нагум, чаро шумо да нафаҳмонам, ҳамватанам, оянда та насӯзон, та ҷавони тоҷик ҳастӣ, дар ӯ чиз нашнон хитта. баъди бигем ки якчанд бор истеъмол кардан, яъне та зависимӣ мешавӣ ӯ чиз, бе ӯ чиз тамом дигар ту кор намекунӣ дигар, маззат мегреза ӯ чизо барои одамои 80сола ва 90солае ки бигем ки мурдагӣ аст, организмшон уже слаби аст, ӯро барои бигем ки баланд кардан аст ҳамун ҳарорат ҳаракатшона, ӯ барои ту нест ҷавон, бале ту қувват дорӣ, ӯро мезани ай болош, қувват баланд мешава, ҳамун обработка мекардаги организмҳои тура ӯ зависимӣ мекуна, мекиша тамом. барои фақат туда бояд наму таблетка бояд боша, наму дору бояд туда боша. яъне ту ҳаётта хароб накӣ, худта заиф накӣ ҳамватанам. ҳоли ту ҷавони 20солаи, 18солаи, 22солаи пага 30-35 мерай, ранги наи ҷураи араби ма бори тамом мекунӣ ту. тамом шидаги ай. яро занг зада мега мара куҷодаи, гуфтам фалон ҷода, ҳамҷода аптека бошамада биги биё. да аптека будааст, маҳкам будааст, соатш бучидааст. мара мега хибро фалон ҷода, мега илтимос аки ма ишав план кардагим, мега 24 соата аптека бира, ба мара илтимос биги биё. ту девонаи ма бихезим барои ту 24 соата бирам, бира худат биги. аки хай папутӣ боша мегирим меёрамад, проблема нест. илтимос мега ман чикор кунам ишав? хай гуфтам қафота корфармон ишав. тамом дигар пешит кор накунам, чикор мекунӣ? яъне 30сола гудак уже зависими ай доруай. ва ман барои шумо мегӯям ки ҳамватани азизам, худтона заиф накунед. ҳамун ҷавоное ки барои 4 сӯми ҳаром имрӯз ҷавонора шумо банотари доруҳо, банотари намедонам калон мекунад, итари мекунад, ин чизо мекишан организми ҳамун ҷое ки ҳамун обработка мекунад, мекиша ҳамун чизора. ӯ заиф мекуна, ӯ барои заифҳоро бигем қувват додан аст ва қувватдошро заиф мекуна, мепартоя баъд аз як чанд дақиқа, чанд бор истеъмол кардан. чӣ хел ба кадом рӯтон шумо мехезен ҷавони тоҷикда солимда инаи дорура биги мегем? хоб яъне ки ман камбудиро ки дидам, ман мегӯям барои ҳамватанам ки фардо нашава ҳамватанои мо ба тела заводид шаванд, ранги трактори бе аккумуляторвори. мефаҳмӣ намира? пеш трактору аккумулятор надоштан, ба телаш заводид мекарданд. нашава пагаматон ба тела заводид ше. тари накунед худтона ҳамватанои азизам. аслан истеъмол накунед. дар ҷои ӯ чизо, аз ҳама чизое ки хуб аст, мевагӣ истеъмол кунед. мевагӣ, асал, мағз, дар ҷое ки ӯ пула медиҳ, бара мағз бигӣ, асал бигӣ, мевагӣ бигӣ, тухм бигӣ, гӯшт бигӣ, илики гӯшт аст ку, илики гӯшт, устувон, иликдор бигӣ, буҷӯшонаш, бишкан иликша бигӣ, гуфти ҳамун гапо биза 2 сета илики ҳамун гова бигӣ, буҷӯшонаш, як ҳафтада як бора қалан. илика буҷӯшон, биза 2 илика биза, як ҳафтада як бор, ӯ дору тичияй. яъне ояндата фикр кӣ ҳамватанам, имрӯз не ки як духтар ваҳ бигатуда, оянда гуфти ҳамун гапо, баъд ту худат ваҳ нагӯ, маззат бигрезаву гуфти ҳамун гапо. ба мардумон бира ай телекунира заводид нашай. баъзе тракторҳо буд қин заводид мешид, мемурдем ай телекунира ай тарафи кӯча ӯ тараф мебурдем, ай тарафи кӯча и тараф мебурдем, ҳамсояро файрод мекардем, 20 нафара телаш мекардем, ба зур заводидш мекардем. ба нашава рангам трактори вайронавори 20 кас телат куна, як бор ҳила заводид шай. амо накунен ин корро ҳамватанои азизам. ина бибинен, аз бигем ки футбол бо омадем дар инаи иш ҳам гуфтам барои шумо, барое ки
дарди ҳамин миллат ва дарди мо ҳаст. мефаҳмед намира? ин ҳамин хел ахмақҳо шуморо ахмақ мекунанд. ин ҳамин хел багем ки ҳукумат шуморо ахмақ мекунад. барои ҳама мо мухолифи ҳукумат биромадем истодем ки то ки миллати моро заиф накунанд, миллати моро беномус накунанд, миллати моро бенанг накунанд, миллати моро беғайрат накунанд. барои ҳамаам мо зидди ҳукумат биромадем ва ҳукумат гирифт судуш моро гуфт ки террорист аст. хоб суда мо талаб кардем аснод бирор, аснода бирор экстремист террорист аснод ша биёр нишон те чӣ хел мо террорист экстремисте аснод надорад. баъзан гапҳоро гирифтагӣ аст, ин ҳами аснод чидагӣ аст. эмомалӣ гуфт ба хун омадам, ба хун мерам. так эмомалиам значит миллата киштанияи хел бошад. пас чаро эмомалиро экстремист намезанем? хел нест. ин ҳам хел дӯстои азизам бисёр камбудиё беҳбудиё бигем дар ватан ҳаст. ҳар як дастоварди ин миллат бошад, чӣ дар соҳаи санъат буд, чӣ дар соҳаи спорт буд, ин дастоварди худи миллат аст. ба эмомалӣ ягон рабт надорад. мо тарафдор будем ки равем дар майдон байроқҳои Тоҷикистонро гирем, байрақҳоро ҷилва битем, вағаз кунем, ба ҳам тамоми қувватмон фироем дар стадионда додароро ҳам таъб гирем, вардоремаш. гуфти ҳамун гапҳо ки қандо табза додарам, яки мутаассифона мо рафта наметонем. дар ин чиз моро гунаҳгор накунен ва тӯҳмат ҳам накунен дар мо. ин саволҳоро ҳамаша эмомалӣ дабитем ки чаро аксар ҷавонҳои тоҷик дар аврупо буданд, ҳамаш қариб ки мегем ки аврупо будагиҳо рафта натонистанд. гуфта ин савола дар эмомалӣ битем, чӣ ба ти ёра интерпол метӣ, чӣ хел ё террорист аст. халқ шумо бояд бихезен. вақте ки мо ҷузъи аз миллат ҳастем, як ҳукумат, як эмомалӣ ё як кас моро тӯҳмат ба терроризм экстремизм мекунад, шумо бояд ба гиребони ӯро бигирен ки исбот кунад хиёнати моро дар ин ватан, исбот кунад. агар мо барнагаштем, тасмим нашидем дар миллат, дар ҳукумат не, хиёнати моро исбот кунад. мо рафта пеши шумо тасмим шида саромона хам накардем ку чизе мегем, биген миллати азиз, фарзандои сарзамин, не ки мо хиёнат кардагӣ нестем, хиёната эмомалӣ кардагӣ аст. мо миллион исботҳо мекунем. бихезин ай гиребони буқапем аз моне. боқи саломат бошед ҳамватанои азизам. мо аслан зидди пешравии ватан нестем, баръакс эмомалӣ аст, зидди пешравии миллат сарзамин аст. агар бозам такроран мегӯм ки агар эмомалӣ раҳмон обрӯи ин миллата мехост, ҳеҷ вақт Бегалаев тиктока пир аз фоҳиша намекард. фоҳишатарин дуруни Бегалаев тикток мардуми мо аст. бидроем бибинем, бидроем бибинем. шармандатарин миллат, фоҳишатарин рафтора мекардагӣ и тоҷикистониҳо мекунанд. хитон биброем бибинем, баҳо бидем. чаро ҳукумат имрӯз пеши раҳи беобрӯгира намегира? савола дар хитон битем ки худтон дар ӯ ватан хоҳар дорен, апа дорен, духтар дорен, фардо фарзанддор мешен, духтардор мешен, тақдири фарзандҳои шумо зери савол меравад. мефаҳмӣ намира? боқи хонат обод боша ҳамватанам. барои фарзандат мубориза бар.